таъмини сиҳати омма яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта баҳри пешгирӣ аз сироятёбӣ ба бемориҳои сироятӣ ҳамарӯза аз ҷониби роҳбарияти олии мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. ин аст ки дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳамарӯза дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ тадбирҳои мушаххас баҳри пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус нави COVID-19 чораҳои таъхирнопазир рӯи даст гирифта шудааст. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бо ҷалби автомашинаи соҳавӣ аз субҳи содиқ ҷиҳати пешгирии сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят аз сайру гашти бемаврид дар ҷойҳои серодам ва ба ин васила риоя намудани оддитарин қоидаҳои санитарӣ гигиенӣ дар воситаҳои нақлиёти мусофирбару ҷамъиятӣ тавсияҳои судманд дода ҳамагонро ба истифодаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, риояи фосила байни одамон ва истифодаи маҳлулҳои антисептикӣ безараргардониро дар дохили автомашинаҳои хусусӣ ҷамъиятӣ тавсия дода қоидаҳои беҳдоштиро ба сокинони вилоят маслиҳат медиҳанд. ҳамарӯза бо ҷалби гурӯҳи кории махсуси таъсис дода безараргардонии идора ва муассисаҳо, кӯчаву хиёбонҳо, бозори марказӣ, роҳрафҳои дохили хонаҳои баландошёнаву истиқоматӣ, гулгаштҳои боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва маконҳои дилхушии кӯдакон, қисмҳои ҳарбию низомӣ бо дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар миқёси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома ёфта истодааст. гурӯҳи махсуси безараргардонӣ барои ҳифзи саломатии сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят бо истифода аз маҳлули калсий гипохлорид ба безараргардонии хонаҳои истиқоматӣ ва баландошёна ки гашту гузори бошандагони шаҳр дар ин маконҳо зиёд ба мушоҳида мерасад, сафарбар карда шудаанд. сокинони шаҳри Хоруғ аз ин дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати муҳайё намудани шароит барои безараргардонӣ изҳори миннатдорӣ мекунанд, зеро ҳадафи ягонаи гурӯҳи безараргардонӣ ва фаъолияти ситоди вилоятӣ ин пеш аз ҳама пешгирии бемориҳои сироятии COVID-19 сиҳатии бошандагони вилоят ба ҳисоб меравад. ин навбат гурӯҳи таъсис додашудаи ситоди байниидоравӣ чорабинии безараргардониро дар утуқҳои кории кормандони раёсати маорифи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ ва шарикони мобилии Мегафон дар шаҳри Хоруғ поксозӣ намуданд. имрӯз гурӯҳи корӣ аз раёсати маорифи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тамоми утуқҳои корӣ аз ҷои хоб сар карда, тамоми утуқҳои корӣ директорони марказҳо, маркази дарёфти рушди истеъдодҳо, маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсионӣ, идораи шӯъбаи маорифи шаҳри Хоруғ ва тамоми идораи раёсати маорифи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон безарар гардонида мешавад ки ин боиси боз ҳам коҳиш ёфтани албатта ҳамин касалие ки тамоми дунёро фаро гирифтааст. ин тадбир имкон медиҳад пешгирии кормандон аз вируси мазкур ҷилавгирӣ гардида сиҳатии мардумро аз ин хатари ҷаҳонӣ ба қадри лозима пешгирӣ менамояд. гурӯҳи безараргардонӣ ба коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ воқеъ дар маҳаллаи Хоруғи боло омада тамоми утуқҳои корӣ, хобгоҳи донишҷӯён, синфхонаҳо, умуман дохилу гирду атрофро бо маҳлули махсус барои пешгирии паҳншавии бемории коронавирус безарар гардонданд. аз ин рӯй ман аз номи роҳбарияти коллеҷ ва донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ барои чунин чорабиниҳо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худамонро баён менамоям. андешидани чунин тадбирҳои безараргардонӣ бо дастури бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки давоми 2 ҳафтаи охир бетанаффус дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома дорад, боварии мардумро ба ояндаи боз ҳам дурахшон раҳнамун намуда дар замири сокинони мамлакат умедро ба ояндаи нек бедор мекунад.